Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, бисёре аз шумо оиди муҳорибаи Муин Ғафуров савол дода истодаед, ки муҳорибаи Муин кай баргузор мегардад. хотиррасон мекунем, ки Муин Ғафуров барои камарбанди вазни 61 кг ташкилоти LFA зидди варзигари бразилӣ Диего Силва муҳориба мегузаронад ва бо эҳтимоли калон ғолиби муҳорибаи онҳо бо ташкилоти UFC шартнома мебандад. турнир дӯстон шаби 14 ба 15 октябр баргузор мегардад, яъне пагоҳ шаб. дар куҷо ва соати чанд ин муҳорибаро тамошо карда мешавад, мо пагоҳ навори пурра карда ҳамаи маълумотро пешкаш шумо мекунем. барои ҳамин дӯстон хавотир нашавем, ки мо шуморо бехабар мемонем. ҳатман навор карда ҳамаи маълумотҳои даркориро ба шумо медиҳем, ки дар куҷо, соати чанд ва чӣ гуна муҳорибаи Муин Ғафуровро шумо тамошо карда метонед. имрӯз варзигарон маросими вазнкашӣ доранд ва айни замон онҳо вазн кам карда истодаанд ва агар ки ҳар дуи ҷангварҳо вазни даркориро бе ягон мушкилӣ карда тавонанд, пас пагоҳ мо шуморо муҳорибаи дурахшон интизор аст. барои ҳамин дӯстон пагоҳ наворро интизор шавед. аллакай шаби 15 ба 16 октябр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба байни занҳо мешавад ва ростӣ дӯстон ин муҳориба барои мо шавқовар нест, аммо дар ин турнир якчанд муҳорибаҳои хеле ҷолиб баргузор мегардад. аниқтараш дуюм ва сеюм муҳорибаи асосии турнир. дуюм муҳорибаи асосии турнир ин муҳориба дар вазни 61 кг байни ҷангвари нокаутёр Кап Свонсон ва Ҷонатан Мартинес хоҳад шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни Аскар Аскаров ва Брендон Ройвел мешавад. турнир шаби 15 ба 16 октябр аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар таги навор. чемпиони UFC дар вазни ним сабук ва якум рақами паунд фур паунд Александр Волкановский гуфт, ки аз байни Чарлз Оливера ва Ислам Махачев бо кадомаш зиёдтар хоҳиши ҷангидан дорад. ба фикри ман Чарлз барои ман рақиби хуб мешуд. одамо оиди стилҳо гап мезананд, аммо ҳамчунин дар гирду атрофи Оливера хайпи хеле калон аст. ҳама ӯро чемпион мешуморанд. барои ҳамин агар ки ман ӯро шикаст диҳам, пас ҳама ба ман ҳамчун ба чемпион назар мекунанд. бо Махачев низ ҳамин гуна аст. агар ки ман бо ӯ меҷангидам, пас дар ҳамон ҳолат ҳам одамо маро чемпион меномиданд. аммо баъди ғалаба дар муҳориба зидди Ислам, ман боз маҷбур мешудам, ки Оливераро шикаст диҳам. ҳозир муҳориба бо Оливера муҳорибаи калон аст, чунки айни замон дар гирду атрофи Оливера хайпи хеле калон аст, гуфтааст Волкановский. бале дӯстон, Чарлз Оливера соли 2022 дар ҳақиқат баромадҳои беҳтарин нишон дод ва хайпи хеле калон ҷамъ кард ва бо эҳтимоли калон дӯстон, ман фикр мекунам, ки рақиби ғолиби муҳорибаи Ислам ва Оливера Александр Волкановский мешавад. дӯстон, ба фикри шумо Александр Волкановский зидди Ислам ё ин ки Оливера шанси ғолиб шудан дорад ё ин ки не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.